салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори даво мебошад. Ширкати даво ба шумо дороҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории даво бошед. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. Навори имрӯзаи мо якчандин ахборотҳои нав пешниҳоди шумо мегардонем. Бо диққат та охири навора тамошо кунед. Пеш аз шурӯъ кардани ахборотҳо як чиза ба шумо мехоҳам хотиррасон кунам. Бисёре аз обуначиёни канали мо дар комментариҳо менависанд ки ширкати дорувории софсавдора дигар реклама накун, чунки фиреб мекунанд, умуман скидка надора ва дашном бисёр мекардам. Бигем хато намекунем. Вале хушбахтона мо ҳамун ширката отказ кардем. Дигар ура реклама намекунем ва як бародари тоҷики хидмон дар Федератсияи Россия ширкати ба монанди ҳавай бигем агар хато намекунем ки бо номи даво мебошад. Бародарои тоҷикан, фикр мекунем ки дастгирӣ кардани тоҷик хубтаре чем як миллати дигара. ҳамкории мо бо ҳамин ширкати даво оғоз шудагиай метавонед муроҷиат кунед. дар ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия доставка мекунанд борҳошона, рекламашам дар ҳамин навор ҳастай. Умуман бигирем агар ба ҷумҳурии Тоҷикистонам доставка доранд. танҳо аз шумо мора дастгирӣ кардан ва мо баҳри шумо кӯшишу меҳнатҳои зиёдмона боз ҳам зиёдтар мегардонем. акнун гӯш мекунем ахборотҳои имрӯзара. аввалин ахбороти мо оиди сафар кардан ба Арабистони Саудӣ, яъне ки ба ҳаҷ. чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, тӯли якчандин моҳҳо Арабистони Саудӣ дохил кардани шаҳрвандои хориҷиро ба давлати худаш қатъиян манъ кардагӣ буд бо сабаби беморӣ. вале хушбахтона иҷоза додан, лекин бо баъзе сабабҳо. мо айни ҳол нусхаша мехонем, гӯш кунем. нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. аз номи юристиҷе муроҷиат кунед, скидкатон мекунанд. стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ҳукумати Арабистони Саудӣ барои мусулмононе ки хоҳиши зиёрати хонаи худоро доранд шарти нав гузошт. хабаргузории ТАСС ба истиснод ба рӯзномаи УКАЗ ва аз номи вазири тандурустии ин кишвар Тавфиқ Арабия иттилоъ додааст ки танҳо ба мусулмононе иҷозаи ҳаҷ дода мешавад ки зидди беморӣ эм гирифта бошанд. интизор меравад маросими ҳаҷи акбар миёнаҳои моҳи июли соли ҷорӣ сурат бигирад. яъне ки маросими ҳаҷи акбар иҷоза доданд, лекин ба нафароне ки эмгузаронӣ карда бошанд. хулоса содатар бигирем, агар шахсиятҳое ки новобаста аз миллатшон тоҷик, рус, умуман ҳар нафаре ки мехоҳад ба Арабистони Саудӣ сафар кунад, агар ки ваксина гузарондагӣ бошад, албатта ки метавона бо тариқи ҳамун ҳуҷҷатҳое ки супоридагӣ ҳастай вориди анаму Арабистони Саудӣ бигарда ва интизорӣ меравад ки то моҳҳои июла анамин чиптаҳош ба фурӯш бароварда шавад, яъне ки иҷозат метиҳанд то моҳҳои июла. ахбороти навбатии мо оиди ҷумҳурии Тоҷикистон бо ду давлати дигар парвозҳои худша барқарор карданаш, яъне ки ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ карда аз имрӯз бо Қазоқистон ва Афғонистон парвозҳои мунтазами худша барқарор кард. боз нусхаша мехонем, гӯш кунем. ҷумҳурии Тоҷикистон равобити ҳавоиро бо ҷумҳурии Қазоқистону Афғонистон барқарор намуд. ба иттилои агентии авиатсияи гражданӣ ҳамакнун парвозҳо ҳафтае як маротиба дар масири Душанбе Алмато, Душанбе ва инчунин Душанбе Афғонистон, Душанбе сурат мегиранд. яъне ки дар як ҳафта як маротиба аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Қазоқистон парвоз муқаррар шудагӣ ҳастай ки аз Душанбе ба Алмато мерава ва боз аз Алмато ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳри Душанбе
парвоз карда бармегардад. Ва инчунин як маротибаи дигар бо Афғонистон ҳамчунин, яъне ки аз Душанбе ба Афғонистон парвоз муқаррар кардагӣ ҳастанд ва боз аз Афғонистон ба Ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе. Масъалаи барқарор шудани парвозҳои мунтазам дар ҷаласаи ахири мудири агентӣ Икром Субҳонзода бо намояндагони фурудгоҳи байналмилалии Душанбе, ширкати ҳавопаймоии Somon Air ва ҳамчунин намояндагони ширкатҳои ҳавопаймоӣ Belavia, Belarusia Air, Астанаи Ҷумҳурии Қазоқистон ва Kam Air-и Афғонистон баррасӣ шуд. яъне ки бо ҳамин ширкатҳое ки мо номбар кардем, раиси авиатсияи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода дар як ҷаласа гуфтушунид анҷом доданд ва муқаррар кардану парвозҳои доимиро кушода карданд бо Афғонистон ва Қазоқистон. ва инчунин боз агентӣ тавзеҳ додааст ки дар рафти ҷаласа аз ширкатҳои ҳавопаймоии ватанию хориҷӣ дархост карданд ки нархи чиптаҳоро аз пеши хучон қимат нафурӯшанд, яъне ки ширкат ҳамон қадаре ки нархи чиптаро муқаррар кардагӣ ҳастай, ҳамон қадар ба шаҳрвандо фурӯхта шавад. ва ногуфта намонад ки рӯзҳои наздик Ҷумҳурии Тоҷикистон парвозҳои мунтазами худша оғоз мекунад ба Беларусия. дар ин бора гуфтушунидҳо то айни ҳол идома дорад ва мо умедвор ҳастем ки бо Беларусия низ парвозҳои мунтазам барқарор мешавад. бародарони азиз, ногуфта намонад ки аллакай Ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз беморӣ бо чандин давлатҳои рӯи дунё парвозҳои мунтазами худша барқарор кард ва аз ҷумла ба шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон парвозҳо бо Федератсияи Россия бисёртар лозим аст ки ина ҳамаи мо шумо медонем ва умедвор ҳастем ки байни Тоҷикистону Россия низ рӯзҳои наздик парвозҳои мунтазам барқарор мешавад. бародарони азиз, ҳамин буд ахборотҳои имрӯзаи мо. дар канали USTJ обуна шидана фаромӯш намекунем ва ҳар касе ки саволҳо пешниҳод кардагӣ ҳастай ва мо ба саволҳои шумо ҷавоб нагардондем, мутаассифона узр мепурсем аз ҳаматон, чунки айни ҳол мо имконияте надорем ки видеоҳоро минутча дарозтар кунем ва ба саволҳои шумо ҷавоб бигардонем. як рӯз ё ки ду рӯз пас иншааллоҳ ба саволҳои ҳамаи шумо мо ҷавоб мегардонем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.